از حکومت تاجیکستان طلب آزادی برادر عزت امان را میکنیم. آزادی یا که جسوری زندان را وسیع کند یا تاجیکستان را زندان کند. مرا پیش عزت برد یا عزت را پیش خلق. زندان را وسیع کند. في رضاك في رضاك كل آلام السجون كل ما فيها يهون في رضاك في رضاك. من نصرالدینов خیرالله بوریевич шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳукумат ва органҳои қудратии ҷумҳурии тоҷикистон талаб дорам ки на танҳо ба иззат амон озодӣ диҳед, балки ӯро ҳамчун роҳбари сафорати тоҷикистон дар русия роҳбар монед ва бо як командаи нав дифоъ аз ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандони мон дар он ҷо кунанд, то ки ягон беадолатӣ дар нисбати шаҳрвандои мо нашавад. дар ҳамҷа практика мегӯяд ки ҳамунҷа мардуми мо беқадранд. ҳамин практика ҳамира гуфтаестай, ягон варианти дига нестай. чунин намуд кадрҳои ба овурура бояд мо ҳайф накунем. на танҳо озодӣ, балки роҳбари сафорати тоҷикистон дар русия таъин кунед. мо мехоҳем ки акай иззат амон дар озодӣ бошад. акай иззат амон барои мардуми муҳоҷир бисёр хизматҳои хуб кардагай дар таърих мемонад. дар қазияи якай иззат амон бетараф набошем. саъй мехтом гузорем барое ки яка барои ҳамаи муҳоҷирони то ки барои лобоиш тайёр буд ки мақсад ёрдам хича расона ёрдам мекард. дар пандемия дар лобои хеле хичон медидем дар навсатҳо ки дар ҳамаи ҷо фақат дастёрии муҳоҷиро буд. не консул ёрдам мекард, не ягон чиз консул даже бародар рафтарот сумаю талаб карда буданд ки ба ӯ бояд бирава ёрӣ бигира. ӯ требуад ки сумте карочи бар ёране 500 даже он видеош дар ютуб аст. озодӣ ба иззат амон. и бародари мову шумоай и бародара туҳмат кардан авбош овардан ин кора ман маҳкум мекунам. ягон гапшон асос надорад. акай иззат амона дарҳол ҷавоб тан. акай иззат амон бия бо дар ҳамин вазифаи худаш кор кунад. и пуштивони муҳоҷироай ҳатман бояд ҷавобаш диҳанд. акай иззат амонро дарҳол озод кунед. мо ғарибо дар ин шаҳри ғарибӣ якта акай иззат амона доштем ва худованди покро доштем. ба ин ғарибо кӯмак мекард, дастиёрӣ дароз мекард. чӣ проблемае мешид, чӣ гап хабаре мешид, акай иззат дарҳол пешаи ҳама ба ёрии муҳоҷиро мерасид. ина ҳам ман як муҳоҷир медонам. ай ҳукумати тоҷикистон хоҳиш мекунем, илтимос мекунем ки ҳамин акай иззата дарҳол ба озодӣ барорем. хоҳиш дорам ай коркунҳои ҷумҳурии тоҷикистон, илтимос акай иззата раҳо кунем. акай иззат дар ҷое набошӣ, парвардигор нигаҳбонат бошад. худованд соғ саломат ба ҳамон сари вазифата баргардӣ. мо интизорем иншоаллоҳ. иҷа ҳастанд проблемои ки чӣ кунем, нест ягон кас ки обращаться кунем. леки иншоаллоҳ дажда дорем акаҷон баргард ба сари вазифат. хоҳиш мекунам акай иззата озод кунем, илтимос. ва ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос мекунам акай иззата раҳо кунем, баргардад ба сари вазифаш. вақти карантинда бачаҳое ки ғариб будем ҳамата дастгирӣ кард. мардак бошед чиста лицотонро бироед нишон теҳед. ягон кас натарсед. подшоҳи худмон худованда. фақат ай худованд дуо кунед. гуфт ҷономо ами золимон, ами тоҷико, ами ҳукуматдорон
пускай ҷавоб кени задамона шумо гав медонӣ ки бобоҷону фалонӣ ҳам гапи ҳам вардак дуруғиш промадеса бобоҷону мафт мега фалонӣ бобоҷону аймак мақсад пули гирифта хали фреб мега бо кадом бобоҷон дига бурдаиш ҳам лубой дурак мефаҳма ки гаптон дуруға пускай монен озодида бигардем демократия меги хай демократия ҷуда расида меи кор мекини ғамон метин давҷо мени ғам метин гу чодамон расида меем русо мебинам милисош гу чода пешони мо бинарисонага 5 тысяч пускай ҷавоб монтен соз бигардем озодӣ пускай хушрӯ озод бигардем